салом бинандаҳои азиз, сархати хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиои озодӣ. дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи ин мавзӯъҳо суҳбат мекунем. раиси кумитаи амнияти миллии қирғизистон гуфт бо мақомоти тоҷик масъалаи таъину аломатгузории марзро баррасӣ кардааст. генерали амрикоӣ шонси Украина барои пирӯзӣ дар ҷанг бо Русияро зиёд намедонад. қатли як писар бо дасти падар ва ҳушдори кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз эҳтимоли тарма. хабарҳои дигар ҳам дорем. қамчибек Тошиев, сардори кумитаи амнияти миллии қирғизистон, рӯзи 17 ноябр дар ҳузури вакилони мардумӣ аз ҷараёни музокирот дар бораи таъину аломатгузории марз бо Тоҷикистон суҳбат кард. ӯ ҳангоми суханронӣ дар ҷаласаи парлумон гуфт, ки чанде пеш дар душанбе буд ва ин масъаларо бо мақомоти Тоҷикистон баррасӣ кард, вале ҷузъиёте надод. ҷаласаи ҳайатҳои Тоҷикистону Қирғизистон оид ба таъину аломатгузории марз рӯзи 14 ноябр дар шаҳри Душанбе баргузор шуд ва ду тараф гуфтанд, ки ёддошти ҳусни тафоҳум имзо кардаанд. вакилони мардумии Қирғизистон имрӯз тариқ қонун дар бораи тасвиби созишномаи марзӣ бо Узбекистонро баррасӣ мекунанд ва Тошиев дар бораи ҷараёни музокирот бо Тоҷикистон дар ҳамин ҷаласа суҳбат кард. Тоҷикистону Қирғизистон садҳо километр марзи худро таъину аломатгузорӣ накарданд ва ҳамин сол низоъ дар сарҳади байни ду кишвар сабаби марги на камтар аз 200 нафар аз ҳарду тараф шуд. додгоҳи вилояти Хатлон як ҷавони 37 соларо бо гуноҳи қатли бераҳмонаи падараш ба 20 соли зиндон маҳкум кардааст. додситони кулли Тоҷикистон рӯзи 16 ноябр хабар дод, ки ҳукми Муҳаммаҷони Санқулов, сокини ноҳияи 5, моҳи сентябр эълон шуд. ба қавли додситонӣ, байни падару писар баъди нӯшидани шароб ҷанҷол бархостааст ва писар дар ҳолати мастӣ сару рӯи падараш Аваз Бустоновро бо болға зада ӯро куштааст. бино ба навиштаи додситонии кул, даъво дар заминаи як баҳси хонаводагӣ ва баъди он сар задааст, ки падар дар бонаи ба хона баргардонидани келин ва набераҳояш суҳбат кардааст. Муҳаммаҷони Санқуловро барои ин гуноҳ ба 20 соли зиндони низомаш сахт маҳкум кардаанд. назари пайвандон ва ё вакили мудофеи ӯ ва наздиконаш ба ҳукм маълум нест. мақомот мегӯянд аксаран муноқишаҳои хонаводагӣ сабаби чунин фоҷеаҳо мешаванд. ҷомеашиносон бекорӣ, муҳоҷирати дуру дароз ва мушкили иқтисодиро сабаби аслӣ медонанд. як генерали баландмақоми амрико рӯзи 16 ноябр гуфт, шонси он ки Украина дар ин наздикиҳо ба ҷанг бо Русия пирӯз шавад зиёд нест, магар ин ки ба гуфтаи ӯ артиши Русия аз ҳам пошад. сценарие ки ба қавли генерал Марк Миллей ғолибан сурат нахоҳад гирифт. Марк Миллей, ки сардори ситоди марказии нирӯҳои мусаллаҳи амрико аст, дар Вашингтон гуфт, ҳарчанд нирӯҳои Украина дар Харков ва Херсон дастовардҳои муҳиме доштаанд, вале Русия ҳамчунон 20% қаламрави Украинаро дар даст дорад ва нирӯи ҷангиаш дар дохили ин кишвар чашмгир аст. Майк Миллей гуфт, вазифаи низомии берун рондани русҳо аз Украина кори бисёр душвор аст ва дар чанд ҳафтаи наздик иттифоқ нахоҳад уфтод. генерали амрикоӣ дар ин бора ҳангоми нишасти муштараки хабарӣ бо Ллойд Остин, вазири дифоии амрико, дар Пентагон сухан кард. ӯ афзуд, ки роҳи ҳалли сиёсии муноқиша аз ҷумла берун кашидани нирӯҳои Русия имконпазир аст ва агар Москав бихоҳад, метавонад ҳамин ҳоло ба ҷанг поён диҳад, вале ин ниятро надорад. дафъаҳои ахир бархе аз сокинон аз шадидтар шудани амалиёти зидди ришу ҳиҷоб дар Душанбе шикоят мекунанд. мақомот ҳамеша инро маъракаи тарғиби фарҳанги миллӣ меноманд. бархе аз сокинон мегӯянд, дар ҷараёни чунин маъракаҳо мақомот онҳоро маҷбур мекунанд, ки ришашонро бигиранд ва ҳиҷоб напӯшанд. дар гузашта ин гуна маъракаҳо сабаби баҳсу ҷанҷолҳои зиёд шуда то додгоҳҳо рафта буд. дар ин бора имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ гузориши видеоӣ дорем. ва ҳамчунин дар ҳамин барнома ба вазъи озодиҳои динӣ дар Қазоқистон ҳам як назар мекунем. ба гуфтаи тоҷиконе, ки дар ин кишвар зиндагӣ мекунанд, дар Қазоқистон агарчи баъзе маҳдудиятҳо ҳаст, аммо аз нигоҳи риояи фароизи динӣ андак озодтар будаанд. гузориши ҳамкорони мо дар ин бора баъди 4 соат пешниҳоди шумо мешавад.
و کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان از مردم کشور خواسته است که تا فردا 18 نوامبر به ضرورت به منطقه‌های کوهی سفر نکنند و یا چرانیدن چروا و شکار در این گونه جایها خودداری کنند. کمیته روز 17 نوامبر با نشر یک هشداری رسمی گفت ممکن است در این روزها در قسمت جنوبی قطارکوه حصار ترمه فراید. در گذشته در راههای کوهی تاجیکستان بارها مسافران زیر ترمه مانده و هلاک شدند. کمیته حالتهای فوق‌العاده میگوید که برای تامین بخطری حرکت رانندگان در راه و رسانیدن یاری تعجیلی در شهرهای دوشنبه عینی خوجند، ماموران نجات را به این راهها سفربر کردند. حالا از قرب اسعار میگویم در بانک ملی تاجیکستان امروز 17 نوامبر قرب 1000 روبل روسی 164 سومانی تعیین شده است. دلار آمریکایی هم به تغییر است. یک دلار 10 سومانی و 21 درم و یک یورو به 10 سومانی و 69 درم برابر است. قرب پول خارجی در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. سرخط چند خبر را پیشنهاد شما کردیم. 4 ساعت بعد شما را در برنامه اخباری آزادی انتظاریم.